Барои сардори муғанниён таронаи Довуд. Бигзор туро Худованд дар рӯзи тангӣ иҷобат намояд. Исми Худои Яъқуб паноҳгоҳи ту бошад. Аз Қудс ба ту мадад фиристад ва аз Сиён ба ту ёварӣ намояд. Ҳамаи ҳадияҳои туро ба ёд оварад ва қурбонии сӯхтании туро бо ризомандӣ қабул кунад. Село. Бигзор муроди дилатро ба ту ато фармояд ва ҳамаи нақшаҳоятро ба иҷро расонад. Ба наҷоти ту тараннум менамоем ва ба исми Худои худ байрақ мебардорем. Худованд ҳамаи талабҳоятро ба иҷро расонад. Ҳоло донистаам, ки Худованд Масеҳи худро наҷот медиҳад. Аз афлоки қудси худ бо қудрати наҷотбахши ямини худ ӯро иҷобат менамояд. Баъзеҳо аробаҳоро ва баъзеҳо аспҳоро, вале мо исми Худованд Худои худро зикр менамоем. Онҳо мағлуб шуда афтоданд, вале мо бархоста рост истодаем. Худовандо, подшоҳро наҷот деҳ ва дар рӯзе ки бихонем, моро иҷобат намо.